вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба хабару овизаҳое ки имрӯзҳо дар сомонаҳои интернетӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба сирояти коронавирус нашр мешаванд ба самъи шаҳрвандони мамлакат мерасонад ки то имрӯз дар мамлакат ягон ҳолати сироятии коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. танҳо чораҳои пешгирии он ба хотири солимии ҷомеа аз ин намуди вирус рӯз то рӯз пурзур карда мешаванд. имрӯз ҳама он тадбирҳое ки аз ҷониби сохторҳои дахлдор андешида мешаванд танҳо ҳадафи пешгирии интиқоли ин сироятро ба ҷумҳурии Тоҷикистон доранд. ба аҳолии кишвар тавсия дода мешавад ки муваққатан дар ҷойҳои оммавӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ширкат наварзанд ва ё ки гигиенаи шахсиро риоя намоянд. ба гигиенаи шахсӣ шомил мешавад ин пеш аз ҳама тез безарар гардондан ва ё ки шустани дастҳо тавассути маводҳои безараргардонанда ба монанди собун ва ё ки дигар маводҳои безараргардонанда, ҳамзамон истифодаи ниқобҳои тиббӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ва ё ки дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ. роҳандозии чораҳои пешгирикунанда танҳо ба хотири ҷилавгирӣ аз сироятёбӣ ба ин беморӣ мебошад. вобаста ба ин шаҳрвандон набояд ба таҳаллука дода шаванд ва ба ҳар сару садо бовар намоянд. тавре мутахассисон мегӯянд дар ҳоли паҳншавии ин беморӣ дар бештар аз 60 давлати дунё аз ҳама афзалтар бояд эҳтиёткор буд ва аз сафар ба ин гуна кишварҳо худдорӣ намуд. ҳар як шахс дар мусофаи сол аз ҳамдигар дур зиш бояд қарор надошта бошад, яъне ки бояд ин масофаро риоя кунем ва дар вақти муомила низ бояд ки аз яъне ки буса кардан ба оғӯш гирифтан ё ки дигар ягон расму русумҳое ки дигар ба хозиин ва миллат аст бояд аз ин мо худдорӣ кунем. барои ҳамин пешгирии коронавирус бояд ки оби яъне ки нӯшобиҳои гарм бисёртар нӯшидан дар кор аст, чунки худи вируси коронавирус дар ҳарорати аз 25 то 30 дараҷа тобовар нест, яъне ки нест мешавад. барои ҳамин бояд ки мо чӣ қадар агар тавонем нӯшокии гарм нӯшидан барои мо лозим аст. роҳҳо яъне ки паҳн шудани ин вирус ба воситаи ҳавои қатраӣ мебошад, яъне ки аз ҳангоми ин сулфа задан, атса задан, ҳангоми суҳбат кардан, яъне ки шахси бемор метавонад ки ин вирусро ба атроф паҳн намояд ва шахси дигар ҳангоми нафаскашӣ метавонад сироят ёбад. ба шаҳрвандони ҷумҳурӣ яъне ки чунин тавсия дода мешавад ки қоидаҳои яъне ки оддитарини гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятиро яъне ки риоя намоянд. аммо чунин ба назар мерасад ки як гурӯҳ одамон бо истифода аз шабакаи интернет аз нашри ҳар гуна хабарҳои дурӯғ ва беасос вобаста ба паҳншавии ин вирус манфиатдор буда бо ин роҳ мехоҳанд мардумро ба тарсу ҳарос андозанд. имрӯз дар ҷумҳурии мо ягон ҳодисаи гумонбар ва ё ҳодисаи тасдиқшудаи сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст ва ҳама он овозаю сару садаҳое ки дар як қатор шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидаанд асоси воқеӣ надоранд. ба ҳамин хотир аз аҳолии кишвар эҳтиромна хоҳиш менамоям ки ба ин гуна овозаҳо бовар нанамоянд ва ба таҳаллука наафтанд ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муоинаи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ миқдори зарурии маводҳои доруворӣ, маводҳои безараргардонӣ ва маводҳои муҳофизатӣ ки зарур мебошанд омода гардидааст. бо мақсади пешгирӣ аз ин беморӣ тавсия дода мешавад ки ҳар як нафар гигиенаи шахсиро риоя намуда дастонро бояд тез бо собун ва маҳлулҳои безараргардонанда шӯянд. барои иммунитети худро мустаҳкам намудан бештар меваҷоту сабзавот истеъмол намоянд. инчунин дар ҷойҳои серодам камтар гаштугузор намуда ё ҳангоми будан дар чунин ҷойҳо аз ниқоб истифода намоянд. ҳамзамон як муддат бо даст салом кардан ва ҳамдигарро ба оғӯш гирифтан худдорӣ намоянд. иброҳими неъмат, Саъдии Мирзо, Ҷаҳонамо.